сирро бидон ва худро аз хатарҳои иттилоотӣ эмин дор. ассалому алайкум шунавандагони азиз, шумо нашри навбатии лоиҳаи саводи иттилоотиву расонаеро рӯи мавҷи 157 FM аз радиои садои хуҷанд гӯш мекунед. Дар студия ман Шамсиддин Наврӯзов. Имрӯз мо тасмим гирифтем доир ба фаъолияти хонаҳои сир барои шумо маълумот пешниҳод намоем, ки чӣ ҳадафу мақсад дорад ва чӣ корҳоро ба анҷом мерасонад. имрӯз ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Соҳроб Собиров, ҳамоҳангсози лоиҳаи хонаи сир, ва ман шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. Ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. хуб, ахиран мушоҳида мешавад, ки марказҳо, лабораторияҳои саводи расонаӣ ва ё хонаҳои сир ташкил шуда истоданд. Аслан чӣ зарурат пеш омад, ки чунин марказҳо рӯи майдон биёянд? чӣ корҳо мекунанд, чӣ мақсаду вазифаҳо доранд? Ташаккур, хеле саволи ба ҷой аст. Барои чӣ? Барои он ки ин як масъалаи саводнокӣ, агар дар асри гузаштаи мо назар бигирем, вақте ки одам навишта наметавонист ё хонда наметавонист, мегӯем бесавод мегуфтем. Бо ҳамин тамом буд. Яъне вай бояд равад навиштан, хондан ёд гирад, яъне саводнок мешуд. Аллакай мо дар асри 21 зиндагонӣ мекунем ва медонем ки аллакай ҳамагон навишта ва хонда метавонанд. Саволи дигар пайдо мешавад. Оё хонда навишта тавонистан саводнокӣ онҳоро нишон медиҳад? Оё онҳо мефаҳманд ки чӣ хонда истоданд, чӣ таҳлил карда метавонанд? Медонанд ки вай хабарҳои дуруст аст, хабарҳои бардурӯғ аст, ё ин ки вайҳоро фишинг карда истоданд, яъне қаллобон истифода бурда истоданд. Барои ҳамаи ин саводи расонӣ хеле ва хеле муҳим аст. ҳатто ҳозир ҷавонони мо метавонанд яъне ба гурӯҳҳои гуногун шомил шаванд, борои яъне аз сабаби надонистан, аз сабаби яъне мо мегӯем бо халқӣ агар гӯем агар ғалбер карда натавонистани хабарҳо. Барои он ки ҳар яктаи мо шабакаҳои иҷтимоиро ҳамарӯзӣ истифода мебарем. танҳо анамин аст ки анакнун мо бояд омӯзонем ки ҷавонон ғалбер карданро омӯзанд. Ташаккури зиёд. Имрӯз миссияи хонаи сир масалан аз чӣ иборат аст ва то куҷо ин маркази масалан омӯзиши гӯем ин миссияро масалан рисолати худашро ба ҷо оварда истодааст, иҷро мекунад? хуб, анакнун агар миссияи худро гӯем, агар миссия хеле зиёд мо мехоҳем тамоми вилояти суғда кор кунем, ба сафарҳо равем ва ноҳияҳои дурдасте ки дар он ҷо кам тренингу омӯзишҳои гуногун бо саводи расонӣ гузаронида мешавад, яъне ба он ҷо сафар кунем. ҳоло ҳозир яъне ба ин мақсад нарасидаем. Лекин агар тарафи мусбиашро гӯем, тарафи мусбиаш ҳамин буд ки дар соли 2021 вақте ки мо корро оғоз кардем, танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон саводи расонӣ, яъне хонаи саводи расонии мо будем. ва аллакай муяссар гашт ки мо ҳозир дида истодем ки дар тамоми Тоҷикистон 5 хонаи сир кушода шудааст. аллакай маълум мешавад ки ин кори мо ва умуман ҳамкори мо бо интернюсу дигар шахсое ки бо ин саводи расонаӣ кор мекунанд, яъне муфид асту ва дар ҳама ҷо аллакай хонаи сир кушода шуда истодааст ва фаъолияти худро идома дода истодааст. сирро бидон дар мавҷи 157 FM. шумо ки ҳамоҳангсози лоиҳаи хонаи сир ҳастед, масалан то имрӯз чанд лоиҳаҳо дар самти баланд бардоштани саводи иттилоотӣ масалан амалӣ шуд ва он чӣ натиҷа медиҳад? хуб, агар дар бораи лоиҳаҳои дигарам гӯем, мо умуман ман бо дастаи дигаре ки ҳамкорӣ мекунам дар соли 2019 агар хато накунам дар Эдютон ишро карда будам, дар шаҳри Алмато, остонаи Қазоқистон. Дар он ҷо ишро карда якумин маротиба дар ҳамон ҷо дидам ки дар бораи саводи иттилоотӣ ва расонӣ хеле одамҳои зиёд сару кор доранду ва чӣ мегӯяд ҷаҳду ҷиҳатҳои яъне бисёр кӯшиш мекунанд ки ҳамин самт инкишоф ёбад. ва аз ҳамун давра корро оғоз кардем ва ман аввалин маротиба оиди медиа савод .tj гуфта як сайт кушодам. Дар он ҷо яъне дарсҳои онлайнӣ ва умуман записҳое ки видеоӣ ҳаст дар он ҷо ҷойгир кардам. аз он ҷумла бо дӯстои худ як бозӣ дар Play Market ҷо додем, яъне дар телефон метавонад ҳар як шахс аз он ҷо боргирӣ кунаду бозӣ кунад. бозӣ ин яъне чӣ аст? ҳам яъне вақти худро хуш мегузаронад, ҳам меомӯзад. дар он ҷо тестҳои оиди саводи иттилоотӣ ва расонӣ. баъди он ки аллакай дидем ки ин натиҷадор шуд, хеле ҷавонону яъне истиқоматкунандаҳои ҳамин маҳалли Хуҷанд ва наздикии Хуҷанд хеле ба ин шавқу рағбат доштанд. баъд гуфтем биё як лоиҳаи калонтар кунем. баъд фикри ҳаминро доштем ки чӣ хел кунем калонтар шавад ва бисёртар омӯзишҳо гузаронем. баъд ҳамроҳи Гулрухон Тӯраева, Некбахти Орзу ҳамроҳ ҳар се нафар дар як ҷо нишаста фикр кардем чӣ хел бояд кунем.
баъд идеяи ҳамин хонаи сир ва пешбурди ҳамин саводирасонӣ бо рӯи омӯзишҳо дар майни сар омад ва аз соли 2021 то индам бо ҳамин роҳ кор карда истодем. фаҳмо. Шумо инҷо дар бораи он гуфтед ки дар Play Market барномаро ҷойгир кардед ки аз он масалан истифодабарандагон масалан тавонистанд ворид шаванд ва бозӣ кунанд. Вай чӣ гуна барнома буд ва чӣ дар онҳо метавонистанд ки ворид шаванд ва ба он бозӣ кунанд, иштирок кунанд? вай яъне ройгон аст. ҳама кас метавонад вақте ки ба Play Market дарояд ва аз он ҷо ҳамто боргирӣ кунад. вай бозии шавқор аст, яъне як нафар як шахсияте дар он ҷо ҳаст ки яъне бо гуногун яъне ҷойҳо медарояд ва бояд аз яъне чӣ мегӯяд барьерҳои гуногун гузарад. вақте ки ҳар як дарҳои пӯшидаро мебинад, барои дарҳоро кушодан вай бояд ба саволҳо оиди саводи расонӣ ҷавоб гӯяд. вақте ки ҷавоб гуфт ва аллакай метавонад ба стадии дигар яъне қадами дигар роҳ ёбад. яъне ки қадам ба қадам аст. ҷудо карда шуд. ин бо сайте ки онлайн платформаи яъне барои омӯзиш гуфтам пайвастӣ дорад. барои саволҳо ба ҷавоб додан бояд яъне дарсҳоро агар омӯзад саволҳо ҷавоб доданаш осонтар мешавад. фаҳмо. хуб, бед дар бораи ҳамаи хонаи сир суҳбат мекунем. умуман дар хонаи сире ки масалан имрӯз дар шаҳри Хуҷанд фаъолият мебарад, масалан барои онҳое ки ташриф меоранд чӣ гуна дарсҳо омӯзонда мешавад ва барои ҳамон нафаре ки ташриф меоранд чӣ вазифаҳо дода мешавад? умуман дар самти баланд бардоштани саводи иттилоотиву расонаӣ барои ҳамон иштирокчиён чиё пешниҳод карда мешавад? умуман гӯем аллакай чӣ хеле ки гуфтам 2 сол инҷониб фаъолият бурда истодем ва бисёр яъне курсҳоям шуд, омӯзишҳои кӯтоҳмуддатам яъне тренингҳоям шуда гузашт. агар кӯтоҳ карда гӯям дар он ҷо оиди фактчекинг шуд, оиди савод оиди ҳуқуқ шуд, барои он ки бояд донанд ки азияти ҳуқуқӣ чӣ гуна саводи расонӣ пайвастагӣ дорад. аз он ҷумла дар бораи буллинг шуд, дар бораи фишинг шуд, дар бораи яъне чӣ тавр бояд аз қаллобон худро нигоҳ дошт. аз он ҷумла яъне чӣ мегӯянд вая аз ҷиҳати яъне истифодабари техника ва технология саводи расонӣ бояд чӣ хел бошад. ҳама инро яъне омӯзондем. боиси яъне қайд аст ки 2 фестивал гузаронда шуд, ҷашнвора. ҳар ду ҷашнвора ҳам яъне ҷашнвораи мегӯянд яъне фарогир. фарогир ин маъни онро дорад ки яъне ҳам шахсони маъюбият дошта ва ҳам шахсони бемаъюбият дар як ҷоягӣ дар як хона нишаста яъне меомӯзанд. ин барои мо хеле як таҷрибаи муҳим буд. барои чӣ? барои он ки бо шахсони маъюбият дошта солҳои 2021 кам одамон фаъолият мекарданд ва асобина агар асосан гӯем дар бораи саводи иттилоотӣ ва расонаӣ. ва барои мо зарур буд ки ҳамо шахсҳои маъюбият доштаро даъват кунем дар он ҷо нишинанду ҳамроҳи мо омӯзанд. ва дидем ки аллакай дар ҷашнвора хеле фаъолона иштирок карданд. баъзе саволҳое буд ки шахсҳои бемаъюбият гӯем фикр меғалтанд ва о шавқовар ва о тезтар ҷавоб метиҳанд. яъне аллакай мо баъди фестивал баъди ҷашнвора ҳаракат кардем ки ба дигар чорабиниҳоро ба шахсҳои маъюбият дошта эътибор дода онҳоро даъват кунем. фаҳмо. хуб, бед дар бораи саводи иттилоотиву расонӣ суҳбат мекунем. чаро имрӯз ба андешаи шумо донистан ва ё аз худ намудани саводи иттилоотиву расонӣ дар ҷомеа масалан актуалӣ шуд? омӯзиши саводи расонӣ ва иттилоотӣ хеле ва хеле муҳим аст. аллакай мо бояд замоне расидааст ки мо аллакай сарфаҳм равем ки чӣ гуна иттилоот барои мо омада расида истодааст ва иттилоотро кадомаш дуруст аст, кадомаш бардурӯғ аст, кадомаш мо истифода мебарад. ҳама инро мо бояд тавонем яъне фарқ карда ва истифода бурда. ҳозир ҳар яктаи мо метавонем бо таври худ блогер бошем, бо таври худ журналист бошем, бо таври худ яъне шахсе ки паҳнкунандаи иттилоот бошем. лекин мо медонем ки вай яъне иттилооти дурустро паҳн карда истодем ё не? оё мо медонем ки барои як паҳни нодурусти иттилоот ё пахши лайк ё пахши яъне тақсимоти ҳанамун иттилоот яъне падилитса мегӯянд барои вай ҷавобгарӣ ҳам мавҷуд аст. ҳар яктина бояд мо омӯзонем ба ҷавонон ва умуман ҷомеа омӯзонем ки яъне ҳар як иттилооте ки мо мешунавем, ҳар як иттилооте ки мо мебинем ҳами вай дуруст нест. барои мо кадоме аз онҳо кадом қисматаш дуруст аст мо бояд фарқ карда тавонем. ин хеле ва хеле зарур. дуруст аст. умуман ба андешаи шумо
барои як маҳалле чун шаҳри Хуҷанд ки нуфузи зиёд дорад мавҷудияти як ё ду марказ дар самти саводи иттилоотию расонӣ кифоягӣ мекунад? агар дар шаҳри Хуҷанд гӯем ба фикри шахсии ман хуб мешуд назар ба он ки хеле бисёр марказҳо ташкил кунем як марказ бошад як марказ ба монанди манин маркази амрикоӣ ҳаст маркази амрикоӣ ба як маркази хубе бошад ки ҳамагон аз вай бе ягон химамоният истифода баранд яъне як сола ду сола лоиҳа набошад вай ҳамавақт яъне амал кунад анхир як бошаду агар сифаташ хуб бошад беҳтар аст назар ба он ки бисёр бошаду ҳамаш бо якдигар рақобат кунаду ба ҷамъият кам яъне нафъаш расад беҳтар он ки якта бошаду нафъаш расаду ҳамаи он шахсое ки бо саводи иттилоотӣ ва расонаӣ кор мекунанд дар он ҷо яъне муттаҳид бошанд сарҷам бошанд дар ҳама каса дар як ҷо бо як мақсад кор кунанд фаҳмо уман ҳозир ҳамин хонаи сир дар шаҳри Хуҷанд фаъолият мекунад барои онҳое ки масалан хоҳишманд ҳастанд аз дигар шаҳру ноҳияҳо мехоҳанд ки дар ҳамин гуна чорабиниҳо ё ки дарсҳои омӯзишӣ иштирок бикунанд лекин имконоти омадан ва иштирок дар ҳамин гуна дарсҳоро надоранд уман ҳамин гуна нақшае ҳаст ки масалан шумо омӯзишҳои сайёр ташкил кунед ва ба дигар шаҳру ноҳияҳо сафар карда барои ҳамон ҷавононе ки хоҳиш доранд ҳамин гуна дарсҳои омӯзиширо масалан ба роҳ монед ҳамин гуна имкониятҳо ҳаст ё ки нақшаҳотон ба ҳамин хел ҳаст ташаккур албатта чунин нақша ҳаст мо мехоҳем албатта ба он минтақаҳое сафар кунем ки дар он ҷо оиди саводи иттилоотӣ ва расонаӣ кам суҳбат мекунанд ё ин ки кам омӯзишҳо ҳаст сафар кунем аз он сабаб ки ҳолу ҳозир мо чунин дастгирӣ наёфта истодаем мо дигар роҳашро фикр карда баромадем дигар роҳаш чӣ хел аст бо ҳамон шахсое ки дар ҳамон минтақаҳо кор мекунанд ҳамкорӣ кардем ҳангоми гузарондани фестивал масалан мо дидем ки аз Истаравшан бисёр шахсое ҳастанд ки бо ин масъала сару кор кунанду омӯзанд мо бо як шахсои яъне фаъоли Истаравшан суҳбат кардем ва худошон як ҷое ташкил карданд бо яъне Zoom пайваст карда ҳангоме ки дар ин ҷо як омӯзиш мешуд ҳамчун як мегӯем ки телемост аз он ҷо ҳам ваҳо пайваст буданд ва метавонистанд иштирок кунанд мо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳам кора кардем барои он ки ҳамагон дар яъне ҷои мо хеле хурд аст ва наметавонистем ҳамаро дар як ҷо ҷамъ кунем дар Бобоҷон Ғафуров ҳам ҳаминро ташкил кардем ки дар он ҷо ҳам ҳама ҷамъ шуданд дар як омӯзишгоҳ ва аз он ҷо бо роҳи Zoom ба мо пайваст шуда аз ҳамон ҷо меомӯхтанд дар дигар тренингҳо ҳамин хел буд яъне вақте ки мо мегуфтем ки ҳамин хел тренинг дорем аз Кони Бодом аз Исфара аз дигар ноҳияҳо ба мо менавиштанд ки оё барои роҳгиро барои дар ин ҷо будан будубош яъне маблағ доред мо мегуфтем беҳтар мешавад бо Zoom пайваст шем ва онҳо бо Zoom мо пайваст мешуданд ва мо ҳаракат мекардем ки яъне тренинг ҳам офлайн ҳам онлайн баробар гузарад ва онҳо иштирок мекарданд ва хеле фаъол буданд ин хеле роҳашам ҳаст сирро бидон дар мавҷи 157 FM яъне ки имкониятҳое ҳаст ки барои хоҳишмандон масалан ҳамин гуна дарсҳо омӯзонида шавад албатта фаҳмо ташаккури зиёд як андешае ҳаст ки байни ҷо мегӯянд ки донистан ва ё омӯхтани саводи иттилоотиву расонаӣ танҳо ба журналистон ва ё ба блогнависон муҳим аст ба андешаи шумо ҳамин андешаи дигар нафарон дуруст аст биёед ин хел мекунем ман андеши ваҳоро нодуруст нагӯяму фикри худам баён кунам фикри шахсии ман ҳамин аст ки яъне омӯзиши саводи иттилоотӣ ва расонаӣ бояд ҳамагона бошад яъне барои ҳама бошад на ин ки барои танҳо журналистону барои блогнависон барои он ки ҳамаи агар гуфтаҳои болоиро пайваст карда биён худаш ҳамин ба омада истодааст ки журналистҳо аллакай медонанд журналистҳо инро меомӯзанд ки кадом иттилоот бояд чӣ хел паҳн шавад чӣ хел шаклош бояд бошад шакли онлайнӣ чӣ хел асту шакли яъне хаттӣ чӣ хел инро медонад барои ин чиз бо як бори дигар ваҳоро омӯзонида шудан барои ман ба фикрам яъне нодуруст аст қуввае бояд сарф кунем он ба он шахсое ки ҳамарӯза дар яъне истифода баранд истеъмол кунандаҳои иттилоот ҳастанду лекин оиди саводи иттилоотӣ ва расонаӣ хабар надоранд бо онҳо сару кор кунем беҳтар мешавад азбасе ки шумо бештар бо ҷавонон сару кор мекунед дар хонаи сир умуман сатҳи тафаккури интиқодии ҷавононро
ба кадом сатҳ шумо масалан баҳогузорӣ карда метавонед? Имрӯз масалан сатҳи тафаккури ҷавонони мо, ҷавононе ки имрӯз ба хонаи сир tashrif меоранд чӣ гуна аст? ин саволи бисёр як мушкил аст барои ман, барои он ки ин чиз омӯзиш нашудааст. Бояд ина ба пуррагӣ омӯзиш гузаронида баъд баҳодиҳӣ кунем, яъне мониторинг гузаронем. ҳоло ҳозир мониторинги дақиқ нест, лекин ба назари ман як ҷавоно мебиёянд ишрок мекунанд, аз байни ваҳо як мебинед ки шахсҳои муайяне ҳаст ки хеле тафаккури интиқодӣ баланд доранд, сарфам мераванд, ваҳо баҳогузорӣ мекунанд, вақте ки тестҳо мегузорем тестҳо хеле фаъолона ишрок мекунанд, лекин дар байни ваҳо он шахсҳое ҳастанд ки дар бораи тафаккури интиқодӣ ақалла маълумот ҳам надоранд ки худаш чӣ аст. баъд дар бораи ҳоли дигар хел саволҳо дар як тараф истад. яъне ин аз шахсият вобастагӣ дораду ва дар куҷо таҳсил мекунад ва фаъол аст ё нест. Чӣ қадар ки фаъол асту дар ҳама омӯзишҳо мебинам ман ваҳоиро, яъне мебинам ки дар фейсбуку инстаграм хеле фаъол аст, аллакай ваҳо тафаккури интиқодӣ баланд доранд. аз шахсҳое ки аллакай аз ин чизҳо дуртар ҳастанд, албатта тафаккури интиқодишон паст. ташаккури зиёд. Ман вақте ки масалан инҷо мо дар бораи саводи иттилоотиву расонӣ суҳбат мекунем, албатта доштани тафаккури интиқодӣ барои ҳар як нафар ин чизи муҳим аст, чунки сиёҳро аз сафед бояд ки ҷудо карда тавонад. имрӯз масалан ҳамон ҳар гуна хабару чизое ки масалан дар сомонаҳои интернетӣ чоп мешаванд, нашр мешаванд ва баъзан чун онҳо фейк ҳастанд, дурӯғ ҳастанд ва нафарони зиёде ба ҳамин чиз масалан майл мекунанд, бовар мекунанд ва ворид мешаванду ба дасти қаллобон меафтанд. биёед дар ҳамин ҷо ба андешаи шумо ба хотири он ки ҳамин гуна ҷавононе ки роҳ гум мезананд ва ба доми қаллобон меафтанд чӣ кор бояд кунанд вақте ки ҳамон гуна хабарҳои фейкиро мебинанд? аз кадом зовия бояд нигоҳ бикунанд ки оё ин дуруст аст ё ки нодуруст аст? албатта барои он ки ваҳо фаҳманд ки ин дуруст ё не, бояд аз якчанд сарчашмаҳо истифода баранд. оё оиди ҳамин масалан об зер кард дар як минтақа, вақте ки дидед ки ҳамин хабар ҳаст, аллакай ва яъне ба ҳама паҳн кардан ё лайк мондан, оиди ва хулоса баровардан нодуруст аст. медонем ки вақте ки олимоям вақте ки ягон фикрашонро баён мекунанд ё ин ки ягон корҳои илмӣ менависанд, ваҳо аз як яъне сарчашма истифода намебаранд ё танҳо фикри худошонро баён намекунанд. аввал ваҳо якчанд сарчашмаро меомӯзанд, мебинанд ки кадом сарчашма чӣ гуфта истодааст, кадоме аз онҳо дурусттар аст, кадоме аз онҳо ба вай минтақаи яъне обзер карда наздиктар асту хабарро наздиктар мебинад, аз наздик бохабар аст. ҳаме вай омӯхта баъд хулоса баровардан дуруст мешавад ва дар омӯзишҳои мо бисёр ҳамин чизҳо омӯзонда мешавад ва дар он ҷо ҳатто ҳолатҳое ҳаст ки аз тарафи тренеро мо яъне ҳамин чиз нишон дода мешавад. як хулоса яъне чӣ мегӯяд, як ҳолати ғайри нақшавӣ яъне ғайриоддие ки ваҳо фикр мекунанд, ин хаёлӣ аст, фикр мекунанд, дар он ҷо навишта мешавад ва ба иштирокчиён дода мешавад ва онҳо хулосашонро мебароранд ва дар охир аз тарафи тренер гуфта мешавад ки оё ин хулосаи онҳо баровар дуруст аст ё не, ё кадом роҳҳои яъне ваҳо парофта рафтанд ё зиёдатӣ карданд. баъзе ҳам хеле кам мешавад ки яъне ин фобия мегӯянд ё чӣ хел аст ки аллакай аз сабаби фейк зиёд буданаш ҷавоно ё ин ки умуман истиқоматкунандаҳои ҳамин хуҷанд ва шаҳру ноҳияҳои наздик чӣ мекунанд, метарсанд ва ягон хабарро боварӣ намекунанд. ҳаме хабарҳоро фейк гуфтанашон мумкин, аллакай инашам нодуруст аст. бояд мо ҳамин роҳи дурусташа интихоб кунем ки ҳам хабари дуруста аз нодуруст интихоб карда тавонем, яъне ба нафъи худамо ва ҷомеа истифода барем. яъне пеш аз оне ки мо ба як хабар бовар бигирем, бояд ки ба якчанд сарчашма масалан таваҷҷӯҳ кунем. хуб, ташаккури зиёд. хуб, дар охир як саволи дигар медиҳам. чӣ кор бояд кунем то ки саводи иттилоотиву расонӣ ва тафаккури интиқодии сокинон баландтар карда шавад? маслиҳати шумо? маслиҳати аввалини ман ҳамин аст ки вай аз якчанд қадамҳо иборат аст. барои он ки якумаш ҳолу ҳозир шуда истодааст, омӯзишҳоро зиёд кардан. аллакай беҳтарин аст ки дар радио дар бораи ин гап мезананд. вақте ки ман соли 2019 ҳамин кор ки сар кардем, дар бораи ин яъне дар оиди саводи иттилоотӣ ва расонӣ кам шунида мешуд. аллакай дар ҳама ҷо масалан аз радио, аз телевизион тренингҳо зиёд шуда истодааст. анакнун ин хуб. дуюм қадам аллакай мо бояд монем ки
аллакай ҳар як шахс ҳар як радио телевизион ва умуман мутахассисое ки хеле дар шаҳри хуҷанд зиёд ҳастанд оиди саводи иттилоотӣ ва расонаӣ сарҷам бошанд ва донанд ки яъне ҳар як мақсади як гурӯҳи одамое ки кор мекунанд мақсади як баланд бардоштани саводи иттилоотӣ ва расонаӣ. танҳо сарҷамӣ ҳозир нест, сарҷам бояд бошаду ҳама дар як ҷое ки кор кунанд барои он ки такрор нашавад. Баъзан вақт мебинед ки як шахс дар хонаи сир яъне фактчекингро омӯхтааст, дар дигар ҷо бо ҳамонро меомӯзад, дар саюм ҷо боз ҳамон, яъне як шахс метавонад ҳама тренингҳо бошад, шахси дигар дар кӯча монда истодааст ва сарҷам карда аллакай мақсаднок рафтан дар кор. сеюм қадам ҳамин ки аллакай саводи иттилоотӣ ва расонаӣ омӯзише дар мактабҳо, дар донишгоҳҳо ине ҷорӣ кардан дар кор. На танҳо чӣ хеле гуфтем дар факултети журналистика, бояд аллакай дигар факултетон бояд донад. ин аллакай омӯзиш вақте ки аллакай аз мактаб аз синфҳои поёнӣ то донишгоҳ меравад, аллакай мо метавонем яъне ахват мегӯянд ку яъне зиёд шавад. ин яъне ҳозира он чизе ки ман дида истодаам ку то ҳамин нашавад мо яъне мақсад расидан мо хеле қиин мешавад, мушкил мешавад. хуб, ташаккури зиёд мегӯям барои иштирок ва як суҳбати пурмуҳтаво. Албатта боварӣ бар он дорем ки ин суҳбате ки имрӯз анҷом додем барои онҳое ки моро гӯш карданд ба манфиат хоҳад буд. хуб, шунавандагони гиромӣ, имрӯз дар суҳбати мо ҳузур доштанд Суҳроб Собиров, ҳамоҳангсози лоиҳаи хонаи сир дар шаҳри Хуҷанд, ва мо дар мавзӯи вазифа ва ҳадафу мақсадҳои хонаи сир суҳбат кардем. То нашрҳои навбатӣ, тансиату хонобод бошед. Ташаккури зиёд.